Ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Дар инҷа ҳозир якчандта ҳамахе ваё омадагиай куртое ки пешакҳои ҳамахе тайёр доранд. Хучон материалш чӣ буд? Ласои дубайский тоза на марҳамат, як либосвориш 550 сомон донада. Касе ки мисол дута сета мегира бо скидка мешава, арзон мешава. Марҳамат, бинед чӣ қадar хушрӯ. Ҳозир якта ба якта нишон метиҳам шумо да дига глоша. Ина хеле хушрӯ када нишон метиҳи? Раки телефон кати хе. Якта ба якта нишон метиҳам. Шумо тамошо кунед, метавонед заказ кунед, доставка дорем. Мешам хушрӯ материалш. Ино тобистонда мешава пӯшида, бечихол пӯшида мешава. Бисёр вақтам хеле вайра мепурсанд духтарако ки бечихол пӯшида мешава ё не, ё ин ки барои тобистон гарми бад нест. Не дӯстони азиз, сабука ки хушрӯ вай. Хулоса ина марҳамат. Ана инҷа бу кабутш будая. Кабутак бисёр омадагиай, нусхаҳои хеле зиёд омадагиай. Ҳозир куҷошай? Ино ҳамаш бо ҳамаи поҷомаҳошам ҳам хеле дора. Дӯстони азиз, бинед поҷомаҳошон бо ҳамашон ҳам хеле чӣ доштай? Вишивка доштай. Аҷоиб. Анамин намудое ки шумо мебинед на марҳамат. Анамино ҳамаш ҳам пешакаш кокеткай, ҳам поҷомаш. Остинаш надора, фақат поҷомаш дора. На хулоса аҷоиб украшениҳо. Ино заводскоян, заводскоёи дубайский тоза. Якта ба якта ман мекушам то ин ки шумо хушрӯ тамошо карда тавонед. Рангошонам хушрӯ, хучонам хушрӯ. Чӣ намешавам бинед ба қувват кардагиай. Украшениҳош дар ҳақиқат ҳам моделҳои фасон. Ино баъд 3 метрана, сабабе ки бараш ваяй бурикай либосаш 3 метр карда туғри карда мондаган. Ина касое ки тёмнира нағз мебинанд, инаи евростил будай. Аҷоиб. Хеле ва хеле зиёд нигоҳ кунед. Аҷоиб буд. Ҳозир дӯстони азиз, хулоса кадомеш ки дар кор бошад ҳаминҷа нависед мада ватсапда пурратар бо ма доставкараш мода мефаҳмонам. Инамам хеле ябор бинам. Иша бинед. Ина ино 550 сомонӣ. Як вайш. Аҷоиб буд. Хушрӯ.